дар интихоботи навбатӣ беҳтарин намояндагони мардум ҳамчун вакилони маҷлиси намояндагон аз шумори шахсиятҳои шинохта дорои савияи баланди касбӣ ва малакаю таҷрибаи кор аз соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи кишвар намояндагӣ хоҳанд кард. аз миёни номзадҳои сершумор танҳо 63 нафари онҳо ба мақоми вакили маҷлиси намояндагон интихоб ва ба ин курсиҳо хоҳанд нишаст. ба мақомоти намояндагӣ аз ҷумла ба парламенти кишвар бояд шахсони донишманду соҳибмаърифат бо таҷрибаву обрӯманд ва ватандӯсту поквиҷдон интихоб шаванд. ҳар рӯзу соат моро қадам ба қадам ба рӯзи баргузории интихоботи вакилони халқ наздиктар месозад. ба тарафдории номзади арзандаи хеш рай диҳед, зеро овози шумо ҳалкунанда аст.